خب духтаро оиди категорияи парфюмерия маълумот медиҳам. Мо дорем туалетная вода, парфюмерная вода и духи. Туалетная вода, то есть фарқияти ино дар чи аст? Дар состави, то есть концентрати равғанои эфирӣ. Туалетная вода дар таркибаш аз 4 то 10% равғанои эфирӣ дорад. Ин гуна намуди духиҳо гӯем, стойкосташ аз 2 то 4 соата мешавад. Ино беҳад лёгкӣ да тез испарят мешаванд ва стойкосташон кам аст. Дар ҳавои гармхай баъзеҳое ки бисёр бӯй вазбинанд нағз намебинанд, дар ҳавои гармида мехоҳанд ки чтобы лёгкий аромат дошта бошад, так бӯй вазбинед, то туалетная вода истифода мебаранд. Парфюмерная вода концентрати равғанои эфирияш дар таркибаш аз 10 то 20% мешавад. Ин уже универсален, да, то есть бисёр кас истифода мебурдаги одамо, то есть аз парфюмерная вода истифода мебаранд. Стойкости ино аз 4 то 8 соата ҳаст, смотря боз агар ки дар либос истифода барем да ва дар кадом зонаҳо. Ва чунки ки гуфтем ин универсален аст, ина ҳар рӯза метавонем истифода барем. Ва духи концентрати равғанои эфирияш аз 20 то 30% дар бар мегирад ва стойкости ино аз 8 соат то 1 суткая. Боз смотря чӣ хеле ки истифода мебарем. Мисол дар либос задем, либоса пӯшидем, бировардем, как бы таҳ карда мондем ва уже выветриваться намешавад, то есть маҳкам, да, воздух нест ва уже будеш меистад. Ё ин ки наслойкае ки боз мо духия аз болош кардан мегирем. Хоб ин категорияи духиҳо аст.